салом дӯстон, дар ин навор мо бо шумо мегузарем хондани нақшаҳо, яъне ки ёд мегирем тарзи хондани нақшаҳо ва таҳия кардани он. барои чӣ дар кор аст хондан ва таҳия кардани нақшаи электротехникӣ? хондан ва таҳия кардани нақшаи электротехникӣ барои он лозим аст ки чизи сохтаи шуморо як кас нигоҳ карда тавонад, яъне ки як кас такроран карда тавонад. мисоли гап, шумо сохтед як фонарик ё ки як чизи дигар ва як кас дигар мепурсад аз шумо чӣ хел сохтӣ? шумо метавонед гуфта ки ман батарейка дохил кардам, лампочка дохил кардам ва дигару дигар. лекин шумо метавонед тарзи ҳамон нақшаашро пешниҳод кунед ва одам аз рӯи нақша ҳамон нақшаро дида он чизро месозад. дар он нақша ҳама чи дар бораи ҳамон фонарик, чӣ маҳсулот истода бурда шуд, чӣ дар куҷо пайваст карда шуд нависта мешавад. биёед якчанд чизҳоро назар мекунем. якум чизе ки ҳаст амперметр. ҳамин гуна шакл дорад, дар нақша боша ҳамин гуна нишон дода мешавад. амперметр дастгоҳе ки барои чен кардани қувваи ҷараён лозим аст. дигараш батарейка, элементи галваники аз рӯи химиявӣ ба энергияи электрикӣ мегузарад. видаш ҳамин гунае ки дигар намудаш дар нақша боша ҳамин гуна нишон дода мешавад ки тарафи калонияш плюс аст. выключатель кнопкаи оддӣ. волтиметр дастгоҳе ки чен мекунад шиддатро. диод радиоэлементе ки радиодетале ки аз як тараф ба як тараф мегузаронад қувваро, аммо аз дигар тараф қувваро намезгаронад. шаклаш ҳамин аст ва дар нақша боша ҳамин гуна нишон дода мешавад. заземления дар нақша заземления ҳамин гуна нишон дода мешавад ва заземление барои он аст одамонро қувва назанад ва дар бораи заземление мо навори оянда дорем. дигараш кнопкаи тактӣ, яъне ки кнопкае ки вақте ки мо онро меҷиқем он қувваро мезгаронад. вақте ки сар медем пружина обратно меравад ва қувваро дигар намезгаронад. конденсатор мисли батарейка мебошад, тез қувва мегирад ва тез қувваро медиҳад. намудаш ҳамин гуна аст ва дар нақша ҳамин хел нишон дода мешавад. дигар гуна конденсаторҳоам ҳаст, мо дар оянда мегузарем. лампа накаливания, лампочкаи оддӣ мисли зардо ва дигару дигар. моторчик. резистори тағйирёбанда. ин резистори оддӣ барин буда, лекин мо метавонем муқовиматашро ба ёрии дастача тову дода ҳаллиш кунем. предохранитель пиезодинамик ё ин ки колонка. пиезодинамик пиезоэлемент ҳамин гуна шакл дорад ва дар нақша ҳамин гуна. ғайр аз ин дар нақша ҳамин гуна колонкарам ишора карда мешавад. пиезоэлемент ё колонка дастгоҳе ки овоз мебарорад. резистор ҳамин гуна шакл дорад ва дар нақша ҳамин гуна нишон дода мешавад. резистор радиоэлементе ки муқовимат ва ҷараёнро ва шиддатро паст мекунад. светодиод яъне ки светодиод LED light emitter diode. светодиоде ки мисол ба мо рӯшанӣ медиҳад. шаклаш ҳамин гуна аст ва дар нақша ҳамин гуна. батарейкаи офтобӣ яъне ки панели офтобӣ. стабилтрон термистор ё ин ки терморезистор. резисторе ки муқовиматашро аз рӯи гармӣ дигаргунӣ мекунад. мисол чанд хел гарм шид, ҳамин қадар муқовиматаш алиш шидан мегирад. теристор мисли транзистор мебошад шаклаш, аммо вазифаи теристор он аст ки ба воситаи як поя, агар дар он поя қувва бошад, он мисли кнопка мешавад. транзистор. фотодиод, фоторезистор, фототранзистор. ва инак инҳо буданд асос элементҳо. ғайр аз ин ман боз як бори дигар мегӯям ки зиёда ҳазор элементҳои дигар аст ки дар зери видео ссилка ҳаст ба сайти мо ки дар он пурра ҳар як элемент, яъне ки маҳум, шакл, пурра фаҳмондагӣ аст, намуд ва ҳама чизаш. ва биёед як нақшаи оддӣ созем. ҳозир ба ҳамин чизе ки мо гузаштем. мо барои сохтани нақша аз барномаҳои фризинг, лайот ва барои санҷиши нақшаи мо аз барномаи начало электроники ки наворҳои он ҳам дар канали мо ва дар сомонаи мо албатта ҳаст. ва инак аввал мегирем батарейкаро, пайваст мекунем плюсашро ба резистор, қувваро паст мекунем. баъд аз резистор дар як пояи светодиод меравад, дар плюси светодиод, ҷамъи светодиод. минуси батарейкаро бошад через кнопкаи тактовӣ бурда ба светодиод мечаспонем. мо ҳозир шакли визуалиша кардем. биёед назар кунем ба шакли нақшагиашро. программаи фризинг ба тарзи автоматикӣ ба мо месоза медиҳад. ин ҳамаш шакли нақшагиаш ки дар он
چه خیلی که ما گذاشتیم همه همینها هستند. یک چیز است که رجیستر در اینجا کمی دیگر نشان میدهد، چون که این برنامه از امریکا می باشد و استاندارد امریکا و استاندارد تاجیکستان کمی فرق دارد. بیایید همین رو ما میسنجیم در برنامه نچال الکترونیکی، یعنی که باتریکا میمونیم. باتریکا از اینجا گرفته رزیستر، سیم، سویتادیود، لامپوچکا، یعنی که سویتادیود در این برنامه نیست، میگیریم لامپوچکا و تست رو گیرام میکنیم. باتریکا رو بر ولت مایه مونده، رزیستر رو بر مقاومت مایه مونده، همه این رو گیرام میکنیم و میبینیم که در وقتی که نوکره گیرام میکنیم سویتادیود یعنی لامپوچکا ما گیرام میشود. ما فهمیدیم برای چی لازم است نقشه و چه نقشه رو تهیه کردن. و اینک دوستان عزیز، برای باز هم خوب کردنی ملکه شما در این ساحه، بهتر کردنی درجه کاری شما باید خودتون یک چند نقشه سازید. یا که از اینترنت یکم نقشه رو دیده، نقشه عادی سر کرده، اول بعدا اون نقشه رو یعنی که چی کار میکنن، با کجا میرود، خوبه چی گیرا میشود، همه این رو خودتون بینید. و باز یک چیز دیگه، چیزی که شما ساختید با واسطه رادیو المنت ها شما باید البته نقشه اون را سازید به شکلی که در آینده اون با شما لازم میشه. و اینک نواری نوبتی ما به آخر میرسد. همه در امان الله باشید.